салом, хабар аз хатлон. эълон барои дарёфти гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳунармандон. вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дарёфти гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирии ҳунармандон ва рушди ҳунармандӣ дар соли 2024 озмун эълон менамояд. Бо як дарҷ намуд ки бо мақсади дар амал татбиқ намудани сиёсати давлатӣ барои эҳё, ҳифз ва рушди соҳаи ҳунармандӣ ва ҳавасманд гардонидани ҳунармандон 20 гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024 ҷудо гардида, ҳар як грант ба андозаи 25 000 сомонӣ барои дастгирии ҳунармандон ва рушди ҳунармандӣ равона карда шудааст. бояд зикр дошт дархост ва номгӯии ҳуҷҷатҳо ҷиҳати иштирок дар озмун танҳо бо забони давлатӣ қабул карда шуда, муҳлати пешниҳоди онҳо 1 моҳ, яъне аз 1 март то 1 апрели соли 2024 муқаррар карда шудааст. хабару маълумоти бештарро шумо аз телеграм-канали мо мутолиа намоед.